салом алейкум дӯстони азиз, инак мо дар шаҳри Москва қарор дорем, дар Кремл. Мехоҳем ки як-ду саҳнаҳои нав ба нав пешкаши шумо бигардонем. Марҳамат бидорен подписатсия кунен, ҳатман саҳнаҳои нав ба нав дар канали Кучкар ТГ. салом алейкум бародарони азиз. аз рехтани мӯи сар, рехтани риш танқисӣ мекашед. оё хароб ҳастед, мехоҳед ки фарбе шавед, ё ин ки баръакс фарбе ҳастед, мехоҳед ки хароб шавед. сафедшавии пӯсти бадан, дарди ҷигар, дарди буғумҳо, дарди поча, ё ин ки хунукзадагӣ, простатит ва ғайра бемориҳо доред, марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед. бо хости Аллоҳ ба шумо кӯмаки худашонро мерасонанд.